алейкум бародарҷоно, мо қарор дорем дар яке аз ҷойҳои заминитариди Лондон, яъне ки ба номи Чайнатаун, кӯча яъне ки шаҳраки хитоиё дар Лондон. барои шумо нишон бидем. Вақте ки шумо меяд, дарш ҳама бур нишон тай пӯшт. Вақти дар омадаашда ин ҳамча нарсага ба хитоӣ ки хуш омаден тоҷико. беҳтарин ҷо аст. Ман тамоми тоҷико шуморо интизор аст. Лондон ва Чайнатаун. Ҳамон нишоноша. ва бародар ва акаҷоно ки агар шумо Лондон омаданӣ бошед, на он қадар дуртар ай Трафалгар Сквер мегӯянд, яъне ки плоша Сквер, чи плоша Трафалгар плоша, ё ки на он қадар дуртар аз центри Лондон, аз наздикии Биг Бен ё ки Ая Лондон аст. Ҳар вақте ки мехоҳем биёянд, метавонем биёед тамошо кунед, чунки бисёри апа ва акаҷонои мо дар Хитой буданд, таҳсил кардан, хондан, ё ки бизнес доранд, ё ки баъзе бародарои мо ҳастанд мехоҳанд ки ғизоҳо, яъне ки хӯрокҳои миллии хитоиёро яъне ки истеъмол кунанд. Ва чӣ хеле ки мебинем ҳатто кӯчаш дар омада баробар ҳама бародарои хитоӣ ё ки мардуми Хитой ё ки дигар туристое ки кор ва фаъолият мекунанд ё ки ба ҳар чизи тамошобин меоянд. Як бор дигари пара нишон дем. Чӣ хеле ки мебинем 15 паунд ва 8 паунд аст. Инҷа ба фикрам как шуд 30 сол меган. Ҳамин гуна ғизоҳо дорад ва ғизоҳо таомҳои миллии хитоиё аст. Ва бародар тарафшон нишон бидем. Чӣ хеле ки мебинем бародарҷон, кӯча сартопо тамом разму оину наққошиҳои хитоиё аст. ҳамеша сарбаланд бошем. ҳар кадоме ки Англия омаданистем, марҳамат биёед, агар ки зинда бошем, ҳаракат мекунем ки бо ҳамватанон бошем ва ҳамеша сарбаланд бошем. Худованд нигаҳбон ҳаматон. нишон дем ё онҷо омадан буд. дар насибу тақдири мо ирӯз пагода беҳтарини кадаги аст, чунки боду ҳавои Англия ҳамеша боронист, ҳамеша абрист, аммо ҳамин рӯз ҳафтои хеле хуб кардаги аст. вақте мебинед ки тамоми мардум шодон, хирсанд гаштаистанд, чунки ин хел пагода ва ин хел боду ҳаво камтар мешавад. Як бор дига бои тараф. Не, як тоҷики дига ҳастанд. тоқи парчами тоҷикӣ рафтаистанд. ҳаматон биён бародаро. Худованд нигаҳбонтон аз Чайнатаун Лондон.